خورده بدم سری رپ هفتایی دادی خداره А дегустатор шонем сира хаджро якадасте. Туна тури шукадасте. Ассалому алейкум бинандагони азиз. Хуш омадед ба канали Rap Portal. Ин боз барномаи Rap News. хабарҳои имрӯзаи мо аз бизнес сар мешавад. Ба фикри ман ки канал кушодан, раскрутка кардан ва фурӯхтан як бизнеси алоҳида шудагӣ уже. яъне ки хабарҳои имрӯзаи мо аз Марио сар мешавад. Марио чанд қаши циха мирна гашта баъди ҳамун сурати мондагиш. Майли баъди сурати мондагиш чӣ қа циха гашта. Бо номи канал шаҳриш кадай. Оли фиг его знает фрухтай, на фрухтай. Ба фикри ман ки фрухтай раскелиш кадай. Майли ҳама боз як навигари дигар. Марио мантупазӣ ба гузаштааст. Ту ҳаромӣ. Ман ни в коем случае шуморо асалчой и гапа намегум. И гапа барон дашонем си гуфтан. Валекин история кардан ки ма и гапа дашонем си не. Ма и гапа да доди худо гуфтам. Доди худоя ҳарчи нагӯетон. Ки то алейкум бародаро дар канали доди худоя видео бромада ки гуфта ки ма гуфтагим ки шон то ҳаромӣ. На самом деле хеле нестай. Муҳтарам доди худо ҳама одаме ки ҳам видеора кадаге ма пагамера мебинем мешия бораи пеши. На самом деле доди худо ҳам курси мая ма доди худоро ҳам хеле шӯхӣ мекунам мегум ки то ҳаромӣ ва ҳамин момента қати шон салом алейк кадастама ҳамин моменти салом алейк да кадада ма қати шону ма мегум то ҳаромӣ. На самом деле қати шон мо отношениямон безеб нестай ҳама 100% инстаграм да даже менависем. Илтимос бародаро биен ами ҷангдозӣ ва ин ами коруборо ма безор шидам уже безор. Аммо ҳозир бо шумо як бозӣ мекунем. Бозие ки угадайка ё ин ки лабиринт. Короче, чест да ҳама дист задай. Кани як бор гӯш кунед ва бинед да мисрош кадом реперора меёбед. Зелёный фони осмон, ҷонони осмон, ситораи осмон, моҳтоби осмон, эмигранти осмон ранг. дар бораи чӣ гуфтастам? И хали трекора фақат кӣ мехонад? Фақат Ралик мехонад. Иҷо чӣ қа гапу чапай дар зиндагӣ, чӣ қа навигариҳо дар рэп. А ему пофигу. Гаштай парида осмон ба осмон. من برای تو توفا خریدنی گلارا خورده بدم سری رپ هفتایی دادی خداره ҳозир ма просто а бугум бигустатор ҳамура бе гуфта мебурора. дар бораи чӣ гап застам? Шонемси недавно қати доди худо ва бигустатор дар барнома гуфта буданд ки шонемси меран. Дар барномаи гузашта ман шумо дар бораи ин ҳамаи чӣ нақл карда будам. Ва баъд аз ин барнома шонемси чӣ нақапидан. Яъне ки оли неизвестно мақсад чӣ мешавад. Не ки бигустатор уже ҳамада ваъда кард ва тема кард ки то што шонемсиро хаҷрӯй мекунем. Боже мой, чӣ қадри балаболи бигустатор. Ҳаром, ту натури шукдасти. Ҳамо авторе ки трека хонда буд шумо уже ҳаматон мешиносем, потому что ухаре ки и звезда шид, ба фикри ман ки Абдурозиқ звезда нашуда буд. Скоро дуэт мекунад бо ки? Аз дасти ки мебиёд ихали коро? Конечно же Шурик МС. Шурик МС автори ҳами трека ёфтиян ва скоро ходока дуюм қисмша мебуроранд. Ба фикрам и трекаш мо ждать мекардем. Почему? Потому что ма хидмам ганда ждать дорам. Треки зор мешава, я уверена, потому что ки мехонад? Шахир ва Карлеон. Ма лично ждать дорам. Недавно Райдера як-ду гап гуфта будем ки Стёпа рафту ту хаб кади мақсад ту дига одам надори, оппонент надори ки қатиш батл куни ва ба фикрам Райдера қарш кадай, потому что Райдер да историяш нависта ки скоро треки нав мебуроя. Ҳаром, ту натури шука дасти.
Дазл, чо кадит ҳама дар дилта ба клип бировардасӣ? Тира ходок сера набрури бо. کلان مهودار عشق منم نیالا مرجی دریا چشمای مرا تابان 0 грамм, М5, боба фикрман ки Марио. Бас навикнеш мо канала кушодану раскрутка кадану фрухтана. М5 як канали нав кушодай. Ва мега ки ай блогери хидмат дур мекунам ва фақат трекчо ва клипчои нав мепартам. Просто бугу ки мақсад илҳом надорум. Favik TG. Ozirash da 5 klip dora. شو نفسي مرسيدس خريدة كده؟ مرسيدس جي ايش نسيب ايه علينا نورش عملته كده كده شنو خريدة؟ GL? GL? Бахуё? GL-ка? Хавли як думав, пас бо GL мешава. Ма худам давлениём капец кадастай боиҷа як хабари нав омад. Аж паш метанам хест. Мало того, что недавно как мошини нав гирифта будан, так бо имрӯзпага, яъне ки уже соҳиби GL-ка шудагӣ ва бо имрӯзпага S-класс мегиранд. Дар бораи ки гап застам? Офарин, дар бораи Шон МС. Что происходит вообще? Симпо омадай аз карантин ва ба фикрам ки ба нақлош дар бораи ки чӣ хеле унҷа вақт гузашт ва ба фикрам ки ба нақлош чӣ хеле ки дар унҷа вақт гузаронд, дили нозу ки кати? Карлион. Дили нозу Карлиона да чиво ба фикри ман ки ёфтагие ки Ноз, Симпо ва Карлион як треки нав бировардастанд бо номи Карантин. Айзик, ассалому алейкум, чанд қабуд набудед? Айзик боз пайдо шудан ва ба ҷамъи қатишона ба фикрам ки чанд қад трекошона ҷамъ кардан, аку ҳар ҳафта якта бировардастанд. Ҳар ҳафта як треки нав ва ждём от вас клипа. موزی میشینم شیشتگی جویم خولی زیقم سخت ندارم تنیسولی Иҷа чӣ гапу чапай? А бигустатор Шон МС-ра хаҷро кадастай. Бигустатор ту мана ина тема куне ки метарсӣ мехати барон сару кор гирӣ. Барон як трек хондан ки шахира отметить каден. Треки агрессивный. Куя бор бинен чӣ мефаҳмен? Ти почо ғайбат, ма чӣ бугум дига беғар зирама ти чӣ? Ма хаб кардам ама гуфт ки баданша. Навик, тира дилет чанд қадар ки фақат ғам у қадарай. Як треки дигар, ино ми қадар ғам дора трекше. Капец. Короче, ма виноват нестам, айби ютубай гуфтан. Интересно, у ғам ай пушти раликай? Ё ин ки ғам тира ютуб дуровард? Ё ин ки, как всегда, ғам задагии любовнит? То нафамен ҳамаш айби ютубай ҷое даки асалай дига маза наметақанд барон ай хезеву шахира ай барон канд. Асалчаҳо, ман шумора дӯст, шумо мара дӯст. Ва лекин барои чӣ шумо мара дӯст? Потому что ма ҳар яктаи шумода шанси 20 сомон коркунӣ медиҳам. Ба рақамҳои зери видео буда муроҷиат кунед ва фаҳмед чӣ тавр. Я вас так люблю, аж скучать буду. Хайр, то барномаҳои дигар.